салому алейкум дӯстон. Италиянкое ки нархш 220 буда 150 распродажа скидка кардагем. Зарҳал дора, яъне 4 ранг дора, материалш глаш 4 ранг дора: сафед, берӯзови, зард ва сабз дора. Зарҳал қатъияи сангҳои тоза Сваровски 150 скидка кардагем. Оранжевишам ба зарҳал сангҳои Сваровски қулоби қичқадия 1 ранг вайш мондагем. Ина тамошо кунем. Як либос 650 сомон. Доставка ба ҳама ҷора дорем. Дохили Душанбе берун ва Тоҷикистон берунам доставка дорем. Оптом дорем касоне ки бисёр мегирам. Материалш беҳад материали қалсихшае. Ин хеле глошам дорем. Глош сета ранг дора. Иёш 140 кардагем. 180 буд, 140 кардагем. сиёҳ, зард ва сафед мондагия. Ин глош 4 мондагия. бежви ранг дорад, оранжевый ранг дора, малиновый ранг дора ва сабз дора. Материалш нигоҳ кунед. Материалш беҳад материали хушрӯе. Дӯстон, адресмон бозори Корвон, Пажарака, якум дарвозаи Пажарака, дасти рост, чорум қатор, 119 дукон. Доставка ба ҳама ҷора дорем. Касоне ки заказ кардем, марҳамат дар WhatsApp нависед. номерои телефон дар рӯи экран мондагием. Доставка дорем. Дӯстон, лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. Пешакиаматон дар раҳмат барои лайку дастгириётон.